Метрои Домодедово дида будӣ? Ку метрои Измайлова. Ай метрои Измайлова, бародари азиз, ай сеюм ё ки якум выход меган, ҳаминҷа мебироe. Рост. Торговый центр Парагон, бародаро. Ягон си намери. Ҳама рост ба ҳамин магазин намери. Хато накунам, ба ҳамонҷа 6 минута ё ки 4 минута ҳамта рост ки бурмадӣ, нами метро Измайловска ина бурмадӣ, Измайловска. Рост мегзарем, пешход аст. Пешхода ки мегзаре, и тараф намегзаре, и тараф намере, и тараф ҳам раҳа нест, аслан раҳам нест. Рости намихел. Бачаҳо, ака ман хаб мекунам, шуморо нишон метим. Ай сеюм ну якум выход навиштаги ина метро. Рост ина ҳами хел як қад мекунед то ҳамин магазина, бачаҳо. Эконом Маркет. Эконом Маркет. Уна светофор. Ай у бигем остановка мешавад, ай ҳамунҷа ростаки агар бихамида остановка омаде, бародари азиз, инами торговый центр Парагон, Эконом Маркет, инами магазини мо ҳамиҷа. Ина рост медроем. Торговый центр Парагон, дуюм этаж. Рост ҳамин магазин, магазини мо мешавад. Бурмадем рост, бачаҳои азиз. Торговый центр Парагон. Ягон си намегарди, дасти рост, ростаки ҷо намере. Ин ҳаминҷа дурмадем. Рост дуюм этаж. Ҳам дуюм этаж рост дар ин магазини мо медорад. Рост эскалатор ки бурмадӣ, инҷа рост дар ин магазини мо мере, бачаҳои азиз. Ростаки. Ягон туда направо не. Рост дар ин магазини мо мебарад. Дурмадӣ. Хуб, дӯстони азиз, шере ки мо дина дар тарафи Домодедово видео кардем, имрӯз метрои Измайловский омадем, ки барои мардуме ки ба Домодедово агар дуранд, инҷа метавонанд ба ҳазур биёянд, барои аҳл байтшон харид кунанд. Ман шуморо ҳозир деҳқонӣ нишон медиҳем. Вақте ки хеле ман нишон додам, ай метро ба иҷара омадем, дӯстон, ҳамин хел медораи инами иш Эконом Маркет. Ва иш ки премстол буд дар метрои Домодедово, яъне ки ҳар чӯя магазина, хо номошу гуногун ҳастанд, дӯстон. Иҷарам ки омада, иншоаллоҳ, иҷарам ҳамчунин хай инҷа косметикаҳо барои занҳо, баъд сумкачаҳакҳо, баъд харид, хулоса гап хабар, ҳама чиз оҳиста оҳиста ҳамиҷа ҳаст. Хуб, дӯстони азиз, ҳамчунин нарх наво аз мо арзон. Иҷа хай коржинкаҳо барои хоҳарову барои занҳо, дроз, карта ҳар гуна ҳастанд. Это коротко. Ман оҳиста оҳиста нишон медиҳем, бародаро. Магазин тамоман калон аст. Баъд, дӯстони азиз, иҷа фаромӯш накунед, дар иҷарам аксия рафта истода, ба дили пур метавонед чикор кунед, харид кунед. Дина ман соати 10 шаб дар оҷа съём кардем, имрӯз соати нимтакам 12. Ман ҳамаи чизаку ина. Эконом маркет. Хуб, дӯстони азиз, ҳамчунин ба шуморо ман нишон медиҳем. То охира мерам. Пожалуйста. Ин ҳамин либосҳои занонаанд. Ҳамиҷа ҳамаш 899 рубл сар мешавад. Ин рядо ҳамаш занона. Иҷа беҳад одам бисёра, рядҳо калон ҳастанд. Ман инро ман нишон дода наметавонам. Хуб, ин тараф ҳозир баъд мехамбем. Хулоса, ки мо ҷои мактаби аз ҳама зарур ҳозир мактаби аз съёмка кунем. Бачаҳое ҳастанд. Ҷа рубошко, брюк, костюм, ҳамаи намуд. Ин ҳаминҷа чизе ҳаст, рубашка. Рубашкаҳошам ина бибинӣ, арзонанд. Ӯ тараф киртоҳо ина ай 1000 рубл, ин тараф 300 рубл, 500 рубл, 800 рубл. Нигаҳ кунед, ба шим костюмҳои қиматам дорем. Инҷа на танҳо арз, нигаҳ кунед, ин қариб 6000 ина шим костюм, бародаро. Ҳамаи намуда дорем. Яъне ки қиматҳо арзун. Ина шим костюм мебинӣ, қариб 9000, 8990 рубл. Бо ҳастаи арзонтар. Ина иш 3990 рубл. Яъне ки тамоми намуди шим костюми арзону қимат ҳаст. Яъне ки качествои молҳо иҷа гуногунанд. Баъзе магазин фикр мекунанд, иҷаам дешёвка. Не, арзонанд, аммо сифатшо хуб аст. Ана ки иҷа мебинӣ, барои хоҳарчаку, додарчаку, барои мактаб, барои фарзандоту дар иҷа ҳама намудиш ҳаст. Костюм, брюк, ҷинс, ине кофтачаку, киртачаку, ине турак, пурак, дурак, ҳамаш барои хоҳаракҳои мо, барои додаракҳои мо ҳастааст. Ина ин тараф, ина ин тараф, дӯстони азиз, тамоми юбкао, гап хабараш ҳамаш дар иҷо ҳастай. Ҳамаи намуда метавонӣ аз иҷа харида кунӣ. Метро Измайловская. Ба дили пур. Ина ин тараф мебиёй, баъд бо куркачаку сар мешаванд. Яъне баҳорина, тобистона, осенний, весенний. Хуб, ҳамаи намудаш. Ман дурусти шуморо гаранг кардастам барои сардаҳанто, аммо бидуне ки, бародари азиз, инҳо барои шумо фоида доранд. Ин рубашкаҳо, ҳамаи намудаш, ҳамаи намуд спортивко, спортивный костюм, брюк, яъне барои додаракҳои мо. Ё нарх доранд, надоранд? Нархҳошо нафаҳмидам. О, ина иш нарх дошта. О, бисмилло. Ина иш 799 рубл, ну 800 рубл. Ин киртача, беҳад киртачакҳои тозаанд. Хулас ки ҳамаи намуд ҳаст. Баъд ина кадмед ки ина куркачаку, брюкҳои сиёҳ, ина костюмчаҳо барои додаракҳо. Ина яъне чӣ мегӯям, безрукавка. Баъд костюм мепӯшанд ку, ҳамчунин баъд костюм брюкҳо. Костюм брюкҳоро нархошо фаҳмем, 1990 рубл ина. Ис мебиёем. Хулоса, бо такҷо нархро бинем. Ина иш 2290 рубл. Ина иш 2290 рубл. Ҳамчунин шими костюмҳо. Бо барои синфҳои як, дуву се. Ина, бачаҳои азиз. Ба дили пур метавонӣ аз инҳоам харидорӣ кунӣ. Ва ҳамчунин мерем. Ина, бачаҳои азиз. Куртка, чамандонҳо ҳамчунин. Ин курткаҳое ҳастанд, ки бачаҳо спокойно, не, чӣ мегӯянд, барои тирамоҳию баҳорӣ спокойно харидорӣ кунӣ. Баъд кадмед ки шикорчӣ ҳастӣ, барои охота ина тамоми намуди военный формаҳоам вуҷуд доранд. Ё ҳамаш фабричныянд, бародари азиз. Ина акси ҳамиш ина якин ҳамиҷара 599 рубли ҳама шимҳои ҷинс. Ин 590. Ина рада дидаисодӣ? Ина 599 рубл. Ина ҳама ҳами шимҳои ҷинсу тамоми намудиш 599 рубл. Ишам 599 рубл. Курткаҳои гуногун. Курткаҳои ҷинс, яъне осенний, весенний дар назар дорам. Курткаҳои ҷинс. Ҳамчунин инам киртаи ҷинс чанд сумай? 2999, 3000 бигем, 10 рубл кам. Ҳамаи ҳаминҳо ҳастанд. Баъд ина барои мардҳо шабхобракҳо, ина ё чанд сума бигем? 499, 500 рубл. Ини футболкаҳо 199 рубли тамомаш. Ина 199 рубл. Ё чанд сумиянд? Ёш 349 рубл, ҳамаш 199 рубл. Ина акция мондаги, ҳама ҳамин акция рафта истода, бачаҳои азиз. Костюмчаҳои ҷинс барои хоҳарҳо. Хуб, ин инҷа слансиҳо, тапочка мегем, чӣ мегем, ина 299 рубли ҳамаш. Ина 299 рубл, 299 рубл, ҳамаш 299 рубли. Ина арзонакош 199 рубл барои душевой. Хуб, мегзарем. Ина ёш ки бо камтар дар кӯчаҳо пӯшондашон мешавад, бачаҳои азиз. Ба дили пур 599 рубл не слансияби. Ина ҳамаи чизаш барои додарчаҳо, хоҳарчаҳо, кроссовкаи мактабӣ, барои варзишишон акция, ҳамаш 799. Ина 799 сар мешаванд. Спортивный, барои футбол, ина босоножкиҳои, чӣ мегӯянд, барои баҳорина. Ина иҷош бо акция будан, ҳамаш 199. Ина ёш ки дида истодаи, бародари азиз, ина 199 рубл. Ҳамихел подростковиёша нархша бинем. А ишам 999 рубл, 999 рубл, 999, ну, 1000 рубли, 899 рубл. Ина иш, ну, то есть иҷ аралаш. Ина иҷа 2490 рубл, 999 рубл, ну, я 2500 назар дорам. Ина ёш бо 4000 чанд сум мебудан, 2490 иш кардем. Ина тамом ина буди кроссовки, ина 1000 рубл. Ина, бачаҳои азиз, ҳама тарафа. Хулас ки, бачаҳои азиз, Примстол ё ки ина Эконом-маркет, Измайловская ва иш метрои Домодедово дар хизмати шумо ҳастам. Ба дили пур метавонед чӣ кор кунед? Харидорӣ кунед. Кроссовкиҳорам, кроссовкиҳо бадвоима чӣ бошад, нарх чанд бошад? 2400, ну, 2500 рубл. Тамоми намуди кроссовкиҳорам ҳастанд, бачаҳо. Иҷа кроссовкиҳо қиматам доранд, фикр накунед, ки ҷамъашам халам-палама. Баҳорина, тирамоҳина барои модарҳо чӯи дароз 2990 рубл. Ва ҳамчунин туфлиҳо барои касе ки мехоҳад ба шими костюм пӯшонад, чунин туфлиҳоам ҳастанд. Тамоми намуд ба дили пур. Инаи туфлиҳо барои занҳо. Бибинед, бачаҳо, инаиш бо аҷоиб бу. Кадме баланд мегирӣ, баланд, паст мегирӣ, паст, инаёш пастак. Ҳамаи намуд. Баъд иҷа кадме ки футболу волейболу тӯбҳо, тӯбҳакҳои майдаҳа, калон. Хулоса, чемондонои калон, сумкаҳо барои мактабӣ, сумкаҳо барои хурдсолову калонсоло. Ҳамаи намудш дар шумо, бачаҳо, дида мешавад. А почем вот эта сумка у вас? Сумка должна быть ценник здесь. Чамандонҳоро дар иҷо дида мешавад. Чамандонҳоро ҳар гуна нарханд: 4000-у, 5000-у, 3000-у, 2000-у, 3500-у, 3990-у. Хулоса, ҳамихел. Ба хаистум меоем, ременту, зонтики, ба хулоса, баъд постельный бельё сар мешавад. Иҷам рост эскалатор дар ин магазин медарорад. Баъд ин мошинкаҳо барои сарпасткунӣ, тамоми намудиш ҳаст. Ва ҳамчунин носкиву ҷӯрабу гапу хабар, постельный бельё, матрас, нижний бельё барои хоҳару апо ва ҳамчунин чи ҳаст? Тамоми намуди чиз, хулоса, дар инҷа съёмка карда мешавад. Дида мешавад, иҷа призанак даст айб мешавад. Таҳпӯш маҳпӯш ҷидо доранд, дапало назанем. Хулас ки, ина, бачаҳо, ҳамаро съёмка кардам. Ина одеял падеял ҳамаш. Одеялош бигӯем чанд сумай? 1190 рубл. Ини постельный бельёш 2990 рубл. Ҳар гуна нарха, ҳар гуна. Яъне ки вобаста ба ҷайби бародарову хоҳаро аст. Вобаста ба шароити бародаро аст. Хуб, маркет, бародари азиз, мошинчаҳо барои кӯдакҳо, ина тамоми намуди мошинчаҳо. Хуб, дӯстони азиз, ба ҳамин навори имрӯзаи мо халос шид. Метрои Измайловская ва метрои Домодедово имрӯз рафта халос шудем. Шахсое ки аз ин ду метрое ки мо номбар кардем, магазиное ки нишон додем, дуртараканд, сабр кунед, бо магазинҳои дигарам иншоалло шуморо нишон медиҳем, ки чӣ қадар ба шумо наздик ҳастанд. Ҳаракат мекунем, ки Ба шумо наздик ва наздиктар магазинҳо, ки почти дар ин Москва ҳама ҷо ҳастанд, ҳамаро ба шумо нишон диҳем. Илтимос, как всегда, лайк, ҳамешара фаромӯш накунед, навора паҳн кунед дар ҳамаи гурӯҳҳоятон. Баъди муддат биёед, ҳамаи харидор кунед.